хандиданот носканиёт намерава ёдам бояд фаромӯш канам маҷбурум чизе да ёд бад дар нук ба дар мисрае ки дар борат менавистам аломати ҷиддоӣ ай набадан даста да дастам ҳома пастам ки то ҳозира да ёди та ҳастам ман монанди шиша шидам не ки нашикастам навистам эҷод кардам ба нома дона дона шаша майда майда мегзаронам и азоба дардаранҷа телшадидам чӣ хабаре дохил да контактош дона дона фаҳмидам ки бидай дагонаҳош фирӯза фирӯз бидай аниса анис бидай насими ҷурае барам дагонаш наргиз бидай ҳамсинфи наздики баҳраш меҳрона меҳроҷ бидай монанди принсессае да фикри тоҷ бидай боварим намияд то ҳози ты чӣ хел да ҳаққам иқа кора кардива тоқат дорима хапам дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пӯйдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пӯйдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма зара зара кади дилера ки ошиқ дар ты бад дона дона месӯзонии феъли рафтори ты бад ҳаётат бидак ба бозӣ ты даволни ва розӣ намедонам ба и ҳаёт чӣ хел оянда месозӣ менозӣ ба асна ҷамолат паронда қошота дона дона месӯзум ба ёд оварда корота ака фаҳмидам чӣ гапа чӣ хабара чӣ корай дар назарам ҳичка нестай барои ман нодаркорай маҳина мегуфти дӯст май дӯсти азизи дил мефаҳмидам ки маҳмудай ва гуфтан агар мушкил май нозия нозим бидай розия ромиз бидай дагонаи ҳамсояи бараш парвина парвиз бидай сахранид кардай да контактош азода шаҳноз не ки ҳалли ю муаммо баромадак шаҳбоз дона дона қисми шаша навистама ба алам дона дона фаҳмидам ман муаммоҳои ӯ берам дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пӯйдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма дона дона якта якта ашкои ма рехтан гира мони ҳоли баъди мара дида хандидан гира рақсидан гира барқастам ба ире пӯйдарноки ма фантазия киноткам ба деактиёраки ма